Салом алейкум, мардум. Салом алейкум, акай Зоир. Ба ёрдами шумо, ака, ина мо шаҳри Псков омадем. Рӯзи 24.04.2023 спордем. Ина экзаменомона спордем, акаҷон, ба ёрдами шумо ина мо гирифтемаш қоғазомона, ака. Ина бародароам ҳама каса получать кардем, ака. Ҳазор раҳмат барои ёрдамтон, ака. Ина мардум мегӯем, ки акай Зоира дар тиктоко диден, номроша гӯш кунен, бигирен, сохранить кунен, занг бизанен, қаҷи гап занен. Дар шаҳри Псковда мактаб аста барои праваи автопогрузчик, любой чи, ҳами мошини калон. Марҳамат кунен, ина бин, экзамена свободно меспорем. Ана амира, акай Зоир, ҳазор раҳмат барои ёрдамат. Ина, ака, получать кан. Худо нигаҳдорат боша, ки ҷои давши сарбаланд ши барои ёрдам. Ина мардум, ина ира мегирид, дига бел намеқапи, дига да дастат фақат ҷои гармиё да мегарди, гармида. Ина зинда боши. Нигоҳ, бародаро, ҳама уже получать кан. Я як ҳафта пас уже оригинали тозаша роӣ мекунанд. Ина бо видео мекунем, бо роитон мекунем, нигоҳ кунем. Худо нигаҳдортон боша, акай Зоир, зинда бошӣ, раҳмат барои Зоир, ба пеш. Гуфти худат ки вперёд. Мамнун, ба пеш. Мамнун. Ина бұқара бинед, чанд сомаи бұқа ка? Ина бұқара бинед, бародаро. Салом алейкум. Мо ина дар бозори Ҳоҷи Шарифем. Ин бұқа, бұқаи пеш бозор, қадбаланд, ями 20-та боло. Лайка биҷихен. Каси праваи экскаваторшики мехоҳам, манама номрои телефони ма 8 921 908 07 48. Ватсапш кор мекунад дар Тоҷикистонам. Видеоро тамошо кардем, чӣ хел шогирдон мераванд, права мегиранд. Шумо ранг ғайрат кунед, соҳиби права бишед. Погнали, лайка мондан фаромӯш накунед. Погнали. 451, 451 килограмм. Acha, 5 tunda, 5 tunda.